як мард мега бисёр сумдор буду, фарзандша ҷеғ заду, гуфт биё фарзандам ҷеғ васиятат кунам. омад гуфт лаббай падарҷон. фарзандам гуфт вақте ки гуфт ай дунё мегзарам, ҳатман гуфт поҳом дар наски пӯшонену баъд бурда ба қабр бигзорен ма гуфт. фарзанд мега хоб шудааст падарҷон гуфт. гуфт ҳамин чизи маро гуфт мекунӣ гуфт. гуфт бале падарҷон чихе гуфт ман масад васияти шуморо гӯш накунам ёки накунам. Ман шуморо дӯст медорам падарҷон. мекунем ҳатмӣ аст, ҳатмӣ боша, ҳатмӣ мекунем, наски мепӯшонем, баъд дури қабрда мегзорем та. солҳо гузашт мегаву падарам мега аз дунё гузашт. бурдан шуштанашу. вақте ки маида бурдиста буданаш, фарзандаш давида омаду гуфт бестен гуфт мара падарам васият карда буд ки вақте ки ман дунё мегзараму дар пои ман наски пӯшонем, баъдан бурда дар лаҳад мара бигзорен мақсад. баъд имом аюҷа бархисти гуфт фарзандам гуфт куҷо гуфт мисол чи хеле наски гуфт. дар куҷо омада хеле наски паски дар маит намепӯшонанд. маита гуфт танҳо мебаранд мешӯванд, сони сафеда кафанаш мекунанд, мебаранд дар дури қабр мемонанд. нести хеле гап чап ки мисол наски пӯшонем дар бораш. маҳ гуфти мактуба бигиву ай падарат навистагӣ мондагӣ бихон мақсад гуфт ай ба бачама битен. вақте ки мактуба мегира фарзандашо мекана ҳуй мекунам, вақте мехона мебина мега фарзандам мега дидӣ мега ҳатто мега як наскирас ҳамроҳам бурда натонистам мега. куҷо иқа пулу моле ки бародаро ҷамъ мекунанд захира мекунанд.